дар доираи нақша чорабиниҳои коллеҷи тиббии шаҳри Хуҷанд ба номи Юсуфхон Исоқӣ бо иқдоми факултети кори ҳамширагӣ конфронси илмӣ адабӣ таҳти унвони Наврӯз ҷашни қадима ва рамзи худшиносии миллӣ ташкил ва баргузор гардид. конфронсро муовини директор оид ба корҳои тарбиявӣ Мухбира Ҷурабоева оғоз бахшида меҳмононро муаррифӣ кард. сипас мудири шӯъбаи рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеаи дастгоҳи раиси вилояти Суғд доктори илмҳои филологӣ профессор Тоҷибой Султонзода паёми табрикотии раиси вилоят Раҷаб Аҳмадзодаро бахшида ба ҷашни Наврӯз ба самъи ҳозирин расонд. пешвои муаззами миллат таъкид кардаанд, ки Наврӯз таърихи беш аз 6000 сола дорад. ин маънои онро дорад, ки 6000 сол пеш мо соҳиби тамаддуни бисёр бузурге будем. пеш аз он ки як падида пайдо шаваду ба шакли суннат ё анъана дарояд, боз ҳазорҳо сол дар кор. ин 6000 соле ки барои мо муайян шудааст, аллакай ин суннатҳо устувор шуда буданд. ин баёнгари он аст, ки халқи тоҷик ҳамчун як халқи дорои таърих ва фарҳанги қадима аз замонҳои қадим ва то имрӯз барои рушди фарҳангу маърифати башар саҳми арзандаи хешро гузошта омода аст. дар қатори ҷашнҳои миллию мардумӣ таҷлили ҷашни Наврӯз миёни мардуми тоҷик ва тоҷикистониён мақоми хосаро пайдо кард. ин ҷашни кӯҳану ҳамеша ҷавон ба мардуми кишвари мо бигзор тинҷию осоиштагӣ, хуррамию некрӯзӣ, сулҳу амният ва неъматҳои фаровон ато намояд. декани факултети кори ҳамширагӣ Мавзуна Усмонова дар конфронс баромад намуда аз ҷумла зикр дошт, ки Наврӯз, ки дар сарнавишти миллати мо ва тамоми меросбарони ин ганҷинаи бебаҳои бостонӣ нақши барҷаста дорад, ҳамчун падидаи нотакрори фарҳангиву тамаддунӣ дар айни замон ҷаҳонишуда таи ҳазорсолаҳо инсонҳоро ба таҳаммулгароию ҳамдигарфаҳмӣ, ваҳдату дӯстӣ, созандагию офарандагӣ барои эҷод ва бунёди зиндагии беҳтар, дӯст доштани ҳаёт ва табиат ҳидоят кардааст. бо шарофати истиқлолияти давлатӣ ва соҳибихтиёрии миллӣ мақому манзалати Наврӯз ҳамчун маҳбубтарин ҷашн оин анъана ва расму миллии сатҳу сифати навро касб намуда бо ташаббусҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат Имомалӣ Раҳмон мақоми байналмилалӣ пайдо кард. дар ҷараёни конфронс ҷонишини декани факултети кори ҳамширагӣ Мижгона Авазова дар мавзӯи таърих ва пайдоиши ҷашни Наврӯз ва омӯзгори кафедраи кори ҳамширагӣ Парвина Баротова дар мавзӯи Наврӯз ҷашни қадима ва рамзи худшиносии миллӣ ва анъанаҳои миллии ниёгон маърузаҳои пурмуҳтаво намуданд. Наврӯз дар луғатҳо ба маънои рӯзи нав ва тоза, рӯзи нахустин, аввали рӯзҳои сол, яъне рӯзе ки соли нав аз он оғоз мегардад омадааст. дар ин маврид Абурайҳони Берунӣ навиштааст, ки рӯзи Наврӯз ягона рӯзест, ки тағйирнопазир аст. дар замони давлатҳои қадимаи форсӣ аз ҷумла дар давраҳои хақоманишиён Наврӯз ҳамчун ҷашни давлатӣ бо шукӯҳу шаҳомати зиёд баргузор мегардид. бо гузашти замон Наврӯз дар байни халқҳои гуногун паҳн гардид ва ба қисми ҷудонашавандаи фарҳанги онҳо табдил ёфт. дар қисмати адабии конфронс шеъру саҳнача, урфу одатҳои наврӯзӣ аз ҷониби донишҷӯёни факултети кори ҳамширагӣ намоиш дода шуд. сурудҳои наврӯзӣ ба чорабинии ҳусни дигар зам намуд.